Ғайб шава. Мо нагуфтем ки биё ягон кор кунем. Ӯ бол мешава. Ҳеҷ кор намекуна, баъди рӯза ҳама расова. Шабнам тинас. Ҳоли рӯзае ку? Не, баъди рӯза такша соат чанд мекушоед шумо? Се равно давҷаиш канеста, тоқагӣ гап задан мумкин нест. Э, тоқагӣ зура. Чием ам одамо нигоҳ карда ҳар гап. Наҷада 600-700 одама ё просто шоҳид мешаванда. Шоҳиди чӣ Ё мешавад? неинтересния. Ё ама бутранг. Э, астағфирулло гӯ. Э, акай Музаффар, ами худат бошӣ, бутрора чикор мекунӣ? Ама бутранг. Мефурата. Ака Музаффар мара танир болои савза мефурата. Чӣ? Мега ки он болои савзо мефурдаша. Дар ҷои савзазор бисёр аст. Акай Музаффар, О, кунем Германия биёем? Иззат биде. Виза кне. Шингел? Ова. Шингела чӣ хел бигирем? М? Чӣ хел бигирем? Ай Дубай А мешава. посольство? Ай Дубай мешава рафта? А любой ҷо мешава. Самое главное виза кни. Рои мо мекунем? Рои мо мекунӣ, ака? Я А? пригласительная. Брам я шукнам да амҷа ака. Немиса бигирем. Ягон немиса кол кунам биё. Давҷа нашид, ягон шайх пайха наёфтем, боҷа немис кунем. Неста ёха ака. Оз немисо модан. Шайха мазаша чашидем немисо. Девона хали мега, ака Музаффар бовар мекунад. Ака Музаффар ин ақл дора, хали гап мезана. Маза мазаи шайхо безе буд, бемаза буд, э? Наметонан охи. Фақат ба забон кор мекунад. Ака Музаффар изо Э. накашам, ёра гӯш кадаси бо. Дафшен, ман рӯзадорум, э, дафшен. Астағфирулло. Сағирара бимега, во фақат ба забон кор мекунем.